Салом алейкум бародарои азиз. Пешои видеоро сар кардания спонсори ҳамин видеоро реклама кунем. Бародарое ки мехоҳанд границаро Москва, Московская область ба Қазоқистон ё ки Украина пересекат кунанд, ин ҳами бародаро мошиношон чиста барои шумо. Занг занед номи бародар Муиддин, ай номи канали мо гап занед, бо ягон скидка мекунатонад. Дар дрини мошин ҳамаи условия аст, вайфай дора, ҳамаи тамоми шароитора дора. Бишинен дар дрини мошин роҳат кунен, канали моро приколоша тамошо кунен, яъне ки номероро дар видео ва описания менависим. Рафте ба ки айфон 6 чӣ фарқ мекарда? Вай, я чидам бача тенж доридам. Гумша охи хеле гапо нагу охи. Бачако кор мекунам, бори надоштам лекин кор мекунам. Чиам ва? И машини вақта. Чӣ ба ранги духовка, печка? Гӯш кине, мада бовар кине. Ибраҳим приколота съёмка карданги. Мебинем. Ҳеч намешавад. Бихезем. Киҷо мефорад том бирем бачо? Любой вақт, любой ҷо. 1 минут хафо мерем. Рафтем. Ва дадане кор мекарда ку? Уна дихтаре ки ӯзи гузашт ку ягон чӣ бигӯ. Чашмоити ганда хушро я бор биханд. Мебахши брат, ман фикр Била кардам. ман ягон гап безеб нагуфтам ку. Бачако, уже иҷада буди. ман намедонам леки ин кор мекуна. Без ту мегӯ ки уже Кор кор мекуна. мекуна. Киҷо мерем? 20 секунд қафо мерем. рафтем бачако. Ва дадане бо кор кард. Уна Ҳеч намегӯ дихтамона. мекун. Ва тобай. Да маъқулае чӣ Бачои кор мекарда. Бачако кор мекарда. Ду бор гуфтӣ браҷон, уже ду бор гуфтӣ. Майра медонистам. Ягон ҷой гап Ягон ҷой деюна. 4 августи соли 1994 сол мерем, рафтем Нью-Йорк. Биги братан биём овозай сар бигем зуртар бихон. Чӣ? Бигиай. It's all good, baby. It was all a dream. I used to read Word Up magazine. Salt and pepper and heavy D up in the limousine. Hey, your pictures on my wall. шумо сағиро чӣ хеҷа даромаде? Биги биё кумшонам даро намуда. Now let's go. Биги биде, биги. Ва дадане биги биде, биги. Ози мо дар ҷоем ку бин дар ҷоем бин. Соли 1960. Он вақт ҷанг куча ба кучо набудам. Бачаи либосҳои хандавара як ҷо гирифти. Ҷа биё. Биё ку биё. Ёзи чӣ буд ман ҳеч нафаҳмидам. Била ман қарибтар мекардам. Тира барои чӣ кардӣ? Хайрият ҳамира пурсиден. Ман як умра миг вақт ажда доштам. Як умр? 2 апрели 2002 сол. Чӣ ба? Ҳозина мебинем. Анвар ҳам ту нестӣ? Ҳо. Ти ҷоли майдае ку? Ин ашай. безанем шозӣ. Бихез лох. Киҷо мери брат? Ту тайёрӣ? Ти худат тайёрӣ? Била хуед ки кӯдакора задеса. Чӣ хелайт, чӣ хелайт? Ӯ хурдем айҷа. Тайёрӣ? Маст мемонум баробари бидай ма шира наметони халос. баробари ман давида наметони медони ки ма дараб намедавам кросс. Оли соус шав, оли соус шав, оли соус шав, оли соус шав. Маст мемонум баробари бидай ма шира наметони халос.